алейкум. Ва алейкум салом. Чӣ хабар, ака? Саломатӣ, хуб, аҳволон аст? Телефон заказ кард? О, ака. Чӣ телефон? iPhone XR корпус 15 Pro. Бародармон iPhone XR корпуси 15 Pro да заказ кард, дар шаҳри Москва қарор дорад. Дар 20 На мил телефончаро оварда. Овардем, не ки телефон аст, свеча сафед гуфтӣ, ма барои хата сирхша овардем, брат, барое ки сафед вообще набуд. Шӯхит кам, раднаҷон, свет сафедай, борор хай, бибин, мақсад чӣ дорад, чӣ надорад. На, на, пачка телефон бародаро метавонед заказ кунед. XR дар корпуси 15 Pro, свет, свети сафед, ина ракамон заказ кард, гирифтем, овардем. Бе нав болои усталча да юш кунем, чӣ гуфтӣ? Боранги уҷа даст. Биё, шумо хай ғалтид, бояд тайгаша меорем. Уй нашдеса? Падаркот қариб бипара бирава. Райони ё ганда хеле масад соз будайда. Нашад хунакӣ. Нигоҳ ку, брат, нигоҳ ку, ина нохун дорӣ? Ина хеле медрониш. Кадам. Баъд айнами лавош мекхапӣ, инам хеле меканӣ. Баъд эҳтиёт ку, телефона кана. Телефона нағалтунӣ, тамом, ака. Ина XR дар корпуси 15 Pro, свети сап сафед. Чиста 15 Pro. Дарини коробкашда нигоҳ кунем, бардора, як минут, акама, дарини коробка, дарини коробкашда фақат як дона кабел барои заряд мондан дорад, тамом. Баъзеҳо наушник мегӯянд, ако наушник надорад, чиз дошта бошам, мо намегирем, шумо давом хероиш мекунед. Ина хел телефона гирён карди, ака? О, хеле. Ина телефонча гирён кард, нигоҳ ку. Ина даранда, дарина коволи ада чизи дига аста. Масалан, подаркош, ай, подаркош. Ина инаи стекло чехол подарка ҳай, инаи сертификат ҳай, ака. И сертификат қати ти як сол гарантия дори сервисни, брат. Ягон проблема шид, ака, мебари ина ҳами адрес, иҷода адрес аста, адреса мебари, мети, телефона соз мекунан, 100% мекунан, дасту дам месупоран. Марқоси телефонча. Бародаро бихаред. Она ӯ пакетак шавгӯ ки на пара нарава. Нарх наво чӣ хеле, ака? Нашод нарх наво гапза, бад нашуд нарх наво гапза, ака, нарх наво чӣ Нарх хеле? наво арзони, баъд ака бо чехол стекло арзон. Э, бепул. Ошчава Доставка бепул, дарозаи ака. нарх истифода бар, ака. Ҳазор омад, акаҷон. Чизе шава, ахтон бо ма гирем. Гап нест, ака. Кадом меда ки чӣ телефоне ки дар корай, ин ҳамин номере ки поёнда ҳастай, метавонед занг бизанед ё ки дар WhatsApp нависен, ё ки группаи телеграм канали мо дадороен, дар оҷо нархҳои ҳама намуди телефонҳо ҳастай. Метавонед занг бизанед, заказ кунед, любое время иншоаллоҳ дастрас мекунем. Ба қадри имкон ҳаракат мекунем, ки именно худам баром шумо да дастрас кунем. Воқеан ватонда барори кор заказотон ажда дорам.